мо тамоми зуру тавону талоши худро барои фароғати шумо сарф ки қурбон мекунем. 90 дақиқа дар назар кӯтоҳ, аммо дар амал ними умр бувадро. Футбол ҷаҳони варзиш бо ҳама наву унамудаш дар ҳоли рушд аст, аммо футбол варзиши пешгому маҳбуб боқӣ мемонад, зеро ҳикмати он аз сулҳу субот, эҳсоси пирӯзӣ ва қаҳрамонии сартозарӣ иборат аст. ТВ Футбол нахуст телевизиони варзишӣ ки дар замони соҳиби истиқлолии кишвар падид омада ҷавҳари аслиашро футбол ташкил медиҳад, ҳама рӯза бо сифати тоза дар хизмати шумост. HD мо имрӯз бозии футболкорони муқтадири гетиро намоиш медиҳем то оянда шабакаҳои телевизионии дунё бозиҳои дастаҳои футболи моро харидор шаванд. таҷрибаву замина барои фардои футболи тоҷик аз телевизиони футбол. биё якҷо бо қаҳрамонҳои дӯстдоштаи худ дар майдони футбол худро эҳсос намо. ин аст футбол, инро гӯянд гол.